ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошинбозор TJ. Инак чӣ хеле ки мо ба шумо аз як навори ҷолиб, диққати ҷолиб маълумот медиҳем. дӯстон, мо дар маркази вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд қарор дорем. дар маркази шаҳри Хуҷанд ман ин гуна бахшида ба рӯзи модарон, мана ин гуна як ороишоти зебо бахшида ба рӯзи модарон бо навиштаҷоти рӯзи модарон муборак насб карда шудааст. дӯстон, модар як олиҳаи бузург, фариштаи рӯи замин мебошад. барои модарон чӣ қадар кунем ҳам кам аст. дар ин ҷо акнун метавонанд шурӯъ аз ҳамин рӯз модарон, хоҳарони мо метавонанд омада расмгирӣ намоянд. дӯстони азиз, дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем, модар фариштаи рӯи замин аст. ҳар як инсон ҳаёти худро бе модари худ тасаввур карда наметавонад. сокинони шаҳри Хуҷанд ва меҳмонони шаҳри Хуҷанд расонидем. бахшида ба рӯзи модарон дар маркази шаҳр гузошта шудааст. шумо метавонед омада аксҳои ҷолибу хотиравӣ дар пеши ин гирифта бошед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дӯстони азиз, тамоми модарони ҷумҳурии Тоҷикистонро бо рӯзи модарон табрик менамоям.